Ассалому алайкум бардори азиз. Хуш омадед ба канали Dom TJ. Ва пеш аз саршави навор ҳатман лайк ва подпискаро зер кунед ва зарблачаи зери подписатсаро дар реҷаи все пахш кунед. Хонаи навбатӣ, духонага, 48 метри квадратӣ, 11 мошина. Назди посольства Америка, пушти доми Ёвар. Салом алайкум бардори азиз. Ин ошхона мебошад. ошхонааш 3.5 ба 3 мебошад. ин дуюм ҳуҷра, ин ҳуҷра 6 ба 4 мебошад. ин бардор азиз, доми Ёвар, аутарафира посольства Америка. нархи хона 345 000 сомон ё ин ки $30,000 мебошад. хона ягон проблема надора. свет, об, ҳама вақта отоплениям дора. ин дуюм ҳуҷра, ин ҳуҷра 5.5 ба 4 мебошад. иҷа ванна мебошад. иҷа ҳоҷатхона. агар хона ба шумо писанд ояд, ба рақамҳои 919 98 88 занг занед, бо каме савдо мешавад. ина бардор азиз, харидом. як бори дига хушрасон мекунем. духонага 11 мошина, 48 метри квадратӣ, евроремонт, свет, об, отопление ҳамаш 100%. нархаш 345 000 сомон ё ки $30,000 мебошад. суроға рӯҳбарӯи посольства Америка. ба рақамҳои 919 98 88 занг занед, бо савдо мешавад. агар ба шумо реклама лозим бошад, ба рақамҳои 927 45 15 занг занед, ё ки нависед, бо маслиҳат мекунем.